Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен ва дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед. Ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Хоб дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гипразем, маҳаллаи ҳосилот 1. Ана ҳамин роҳи мебинем дӯстони азиз. То пеши Гипразем 3.5 километр роҳ аст дӯстони азиз. Таксиҳо то пеши анами роҳа меоянд. Роҳи главни бигем ҳамин кӯча аст. Маҳалла хонаи фурӯшӣ аз тарафи дасти чап ана ҳамин ҷо болотарак ҷойгир аст. ҳозир даромада аз даруни ҳавлӣ, даруни хонура ҳамашро нишон медиҳем дӯстони азиз. 3 сотиқ аст дӯстони азиз. Обши 4 дар хона 120 квадрат. Ростаки меем аз тарафи дасти чап дар ин роҳи кӯчае ки мебинем 3 то хона аст дӯстони азиз. Хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аз тарафи дасти чап мешавад. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. хонаи компактни аст дӯстони азиз. Якошона ремонташ ҳаст. хонао ба чизу чораш фурӯхта мешавад. баъзе курпа мегиранд. тамом дигар бисёр чизош месад дӯстони азиз. кухни гарнитур, кондитсионер, шкаф, мебел месад ин чизо. хоб дар сари роҳ мебинем дӯстони азиз. инҷо як бассейн кардагиан тагаш бошад. септик аст дӯстони азиз. дар инҷо як бочкаи яктона обаш ҳаст. свето пастаяни аст дӯстони азиз. айни ҳол светои ана ин маҳалларо чочикош ҳалиш кардесан. айни ҳол свет надорад дӯстони азиз. атак светошон доимӣ ҳаст. хоб аз ин ҷо роҳ тарафи алобхона мешавад. пишти ҷои падвал кардаган. аз ин тараф як дари дига мондаган. бари хона хати роҳ кушодааст. ҳозир даромада аз тарафи хона нишон медиҳем дӯстони азиз. ростаки мебинем дӯстони азиз. як калидори дароз 7 метр аз тарафи дасти чап якум хона. дуюм хона зал аст дӯстони азиз. як зали калон. ана ҳамин стола мегиранд, курпачора мегиранд, қолин, стенко ҳама чизо месад дӯстони азиз. инҷо бошад сеюм хона. як тиреза аз бари бино. ростаки бошад ҷои ҳамомхона. полни кафе аст. хонао ба сементблок бардоштааст. аз дарунаш кирпичи сурх аст дӯстони азиз. хоб дар ин ҷо як комната дигар чорум дар хона мешавад. як тиреза аз бари бино камтарак торик аст. аз ин ҷо медароем як кухни калон аст дӯстони азиз. кухни мақсад дар ҳисоби кухни ҳисоб мекунем. дар ҳисоби хонарам калони хушрӯ аст. ду тиреза аз анамун роҳе ки дасти чап нишон додем дар аз анамун роҳ ҳам дарб дорад ҳам тиреза. дар ин ҷо бошад ду дар алоҳида ҳам ванна аст, полни кафел ва ҳам ҳоҷатхона. ремонти хуб аст. хоб меравем ба дари дигар медароем. роҳе ки мебинем бари бино то охира ҳамхел дистансия ҷой мондагиам дӯстони азиз барои чизи чорамонӣ. хоб дигари дар бошад. роҳи
алобхона, дедонхона аст дӯстони азиз. Айни ҳол дедонхона надорад ва ҷо барои дедонхона ана ҳамин ҷо аст дӯстони азиз. Барои дег, барои алобхона. Инҷо бошад як барои банка, подвал калон кардагиам. Инҷо мебинем як латок ҷубори об аст дӯстони азиз, оби тоза ба даруни анамихел мезгарад. хоб, хонаро дидем. нафароне ки чизе намефаҳманд номерҳои соҳиби мулка мемонем, маълумоти бештарро соҳиби мулк медиҳанд. дар фасадаш мебинем гулкорӣ аст. нафароне ки качесваи хуб қати тамошо карданиям дӯстони азиз, качесваи видеоро баланд мекунем, тамошо мекунем. об бучка ҳаст 24 соат мақсад бучка об пур, об камбудӣ надорад дӯстони азиз. хоб, як бор дигар такрор мекунем ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Гипразем, маҳаллаи ҳосилот 1, 3 сотиқ замин, обши 4 дар хона, 120 квадрат. мактаби 130 назди ана ҳамин хона ҷойгир аст дӯстони азиз. 200 метр роҳ бигем дар наздики ана ҳамин маҳалла 200 метр роҳ мактаб ҳаст. 3,5 километр аз роҳи Гипразем то пеши хона. нархи ин хона $70,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. муомила дорад дӯстони азиз. номерҳо барои тамос 005 05 03 98. дар ана ҳамин номерҳо ватсап вуҷуд дорад. тариқи ватсап ё ин ки прамои занг мезанем, маълумоти бештарро соҳиби мулк медиҳад. хуб, раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна мешавем, лайк менамем, дар номерҳои поёнбуда муроҷиат мекунем, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. худо нигаҳбонатон то навори оянда.